ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ 01. имрӯз число 7 июли соли 2025 сол. шумо бошен дар канали Саудо ТВ 01 дӯстон қарор дорен. навории мошинҳои фурӯшӣ фақат Nexi-ра тамошо кардем бача азиз. видеора бо диққат тамошо кунен. беҳтарин навор шид, аз рӯи хоҳиши подписчико шид. ҳами яка хоҳиш кард ки як видео Nexi-ра навор кунем. мо ҳам ҳами шахсията комментариаша ба назар гирифтем, Nexi навор кардем. бо далчи комментария мехонем, аз рӯи хоҳиши подписчико мошинора зубор навор мекунем бачаҳо. бо диққат то охир тамошо кунем. барои реклама рақамҳоро мегзорам. хона, мошин, замин, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунен, рекламаи фасон карда фурӯшта мегзорем. ирӯза навори Nexi-ҳо. ба ҳаматон тамошои беҳтарин бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷойи Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз. аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим марамат, срочно боротона занг дада рой кунед бародар азиз. бачакои азиз, гузаштани сарҳади Москва Қазоқистон бо ширкати Акаи Хисрав ва Акаи Улуғбек зиёда аз 5 сол мешавад оиди ҳамин системаи граница кор ва фаъолият мекунанд. нафаре ки дар Москва, Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши гузаштани сарҳад дорен, пас ду ширкат дар хизмати шумо мошинои комфортни шуморо аз ҷоиз омада мегиранд, аввалаш худованд бурда соғ саломат бармегардонанд. марамат аз номи канали мо ба ширкати Акаи Хисрав Улуғбек занг занед. ба дили пур ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон азиз. дӯстон, ҳами як то филдера реклама мекунем, далши ба Nexi-ҳои фурӯшӣ мегзарем. Toyota Fielder 2014 выпуск. объёми 1.5 камрасход, краска чорни, қадди қомати беҳтарин, ҳаракати зур дорад, коробкача автомат, ноҳияи восе, 110 000 арзиши ҳами Fielder муомила дорад. телефоношон рақамҳои дастӣ WhatsApp-шона мегзорам. маълумоти пурраша ба дили пур аз номи канали Саудо ТВ 01 занг занед. иншоалло бо арзонтон мекунам. 110 15 2014 сол, автоматикаи 110 000. успед кунен, аз номи канали ма срочно занг занен. лайкотона монен, чойотона бихӯрен. бачакое ки дар Русия ҳастен ба ҳазур нишнена Nexi-ра тамошо кунем. мерем акна. Nexi Daewoo 1995 сол, шаҳри Душанбе, 12 000 сомонӣ. дар 12 000 сомон метавонед ҳамин Nexi-ра бихарен. газу бензин қати ҳаракат мекунад. объёмак боша 1.6, коробкаш механика ҳай. WhatsApp-ша мегзорам. метавонед аз номи канали ма Саудо ТВ 01 занг зада бихаренаш. мега ки мотор, коробка, ходовой ҳамаш қонуну қоидаш қатӣ. магнитофон, колонка ҳамаш созай. мотор маса намехӯра, дуд намекуна, утилизатсия дора, ҳуҷҷати солона дора, камтар мондагиай ҳуҷҷати солонаш мегӯяд. 4 дискаи Prestige, 4 балон навак, мешинӣ ҳай мекунӣ, мерай фақат. нарушка, краскаш тозаҳак, срочно ахири нарх 12 000 сомонӣ. занг занед бигиренаш. Daewoo Nexi 95 сол, тамошо кунен, бо диққат хушрӯ тамошо кунен. Nexi-ҳое ки мемонам бачаҳо, ин Nexi-ҳо яъне ки состоянии созоша мондагим. иншоалло ягон Nexi мехарӣ. Daewoo Nexi 95 сол дар Регараи Турсунзода, Коннектикутда қарор дорад. 18 000 сум нарх, газу бензин, 1.6 механика, краскашам хушрӯ, мордаша бинен фасонакаи. нигоҳ кунед чӣ хела фасони хушрӯ чотка.
коробкаш механика 1.6 мошин ҳуҷҷат надора, утилизатсия надора. 18000 мотор, коробка ходовой, мотор, коробкаш 100%. Срочна фурӯшӣ бо нархи 18000 сомонӣ аз номи канали Савдо ТВ занг занед бачаҳо. Комментария кунед кадом маркаи мошина зубор навор кунем, фақат фикротона нависен. Мусо ҷип ишамроӣ кардан, хоҳиш кардан ки дар байни Nexia моненша ба ҳам худи наворш кардам. Мусо ҷип шаҳри Панҷакент 94 сол механика, мотор 555,000 нарх $4900 ба рубл 440,000 рубл. Савдои созара WhatsApp дастӣ мегзорам, муомила дорам. Мотор зур. Хоб яъне ки тозааш хушроҳакшай сучури саларка ҳай занг занен, масъия кунен, маъқул боша бигиренш. Nexi Daewoo 96 сол. Нигоҳ кунен бачаҳо, бо диққат тамошо кунен. Ҳаючот баровардагӣ, газ, бензин, мотор 1.6 10000 сомонӣ ай. Нигоҳ кунен, дар 10000 савдош мекуна. Нахаду дар роҳ мегарда, фурӯшӣ арзон мешава, документ бучидагиай, кам тарак мошин мега дуд мекуна. Ахири нархшай 1000 сомонӣ аз номи Савдо ТВ занг занен, масиҳат кунен, бигирен. Ихел мекунем бачаҳо, ҳамин мошинотона ҳаракат карда мода видео кадароӣ кунен, чем суратҳои холи видео кадароӣ кунен. Баъд аму дӯстотон, акау дударотон, ҳаққо ҳамсоёҳотон любители Nexi боша, ҳамин навора роиш кунен. бовар мекунем ки ҳамин 80% гарантия метам ягон Nexi чоткаша ба хаб мекуна. Nexi хародароӣ мекунем навора. Бачако лайкора конкретно монен. Daewoo Nexi 95 сол, краскаи сафед. Анаиш бо зури бадан. Бача чотка. Шаҳри Душанбе 13000 сомонӣ. Газу бензин 1.6 механика. Муомила дора. Рақамҳои дастӣ 0880 занг занед. Срочна мошин дар ҳолати хубай. Мотор, коробка зверай. ҳуҷҷатош ходовой тупча ҳай. 4 баллонош 70 или 80% ҳай. Транзит ҳай. ҳуҷҷат утилизатсия надора. Нахаду алиш мешава. муомила дар болои капоти мошин. Мошин дар Душанбе нархаш 13000 сомонӣ ай. Хоб комментария да караванорам хоҳиш кардам, неки Nexiёра бисёртар ки гуфтам, ва худи Nexi мондем. Советскиё ам будак, неки любители Nexi бисёр будай. Ва ҳам хоти ҳаракат кунем бачаҳо, кадом мошин маъқулай нависен, зубор навориш мекунам 10-15 та. Daewoo Nexi 96 сол, шаҳри Бохтар, Қурғонтепаи Пешина. 14000 нарх, краскаи сафед, толка бензин, 1.6 механика. Дар 14000 мехариш. Срочна. Бародаро мега, хоҳишай ҳаматон, аввал адресоро вақте ки Савдо ТВ мега хушрӯ гӯш кунен, баъд мада занг бизанен. Мошинча ҳолати нахаду ай бошин баракат меёвӣ, кадоме ки мехарӣ. Соҳибмулк ба дили пир гуфтесай. Иншоалло мега мошинчаи чотки ай, баракат меёвен. 14000 мегем, муомилаи создора, фақат бензини холӣ, газ не, бензин. 1.6 механика 96 сол. нафарое ки хоҳиши харидорӣ кардан доред, рақамҳои 2002 ахири WhatsApp-ошай аз номи мо метонен муроҷиат бикунем бачаҳо. Daewoo Nexi 95 сол, шаҳри Душанбе, краскаи сафед, бензин плюс газ, объёмаш 1.6 механика. рақамҳоша мегзорем, муомила мекунем. Краска чихел десен беҳтарин, трешина надора, тоза ҳакай. Дискоша бинен, баллоноша бинен, ветерёко часпондагиай, яъне ки ҳолати беҳтарин кардагианша, камтар мошинда расход кардан барои ҳай кардани хачон. дар ҳолати хело хуб қарор дора мегам. ҳуҷҷат надора, утилизатсия дора. дӯстон азиз, 18500 сум мегем, каму беш савдош мекунем. мошини қимати беҳимат мега ку 95 сол будааст. Nexi Daewoo дар шаҳри Душанбе. бештари маълумот тариқи рақамҳои 52 33 аз номи канали Савдо ТВ занг занед. навор чӣ хел шид? маъқул шид ё не? лайкора монден? дар канал кай подписатсия карден? ҳатман фикротона жда дорем. Daewoo Nexi навбатӣ бачаҳо азиз.
солиш 95 сол дар шаҳри нав қарор дорад. шаҳри нав аст ку амуҷа 17000 сомонӣ фақат газай краскаш сирхай фикр мекунам калам объёмиш 1.6 механика будааст. ватсапшон 4242 метонен маълумоти пураша бигирем бача азиз. срочно фурӯхта мешавад. моторш навай, хадавоиш навай, документот то декабра ҳастай. салон кожа. системаи музика соз, краска ҳам тоза, ҳолати нахаду дар шаҳри нав. бештари маълумот тариқи ватсап 4242. дӯстон, навор тамом шид. чизе ки хоҳиш карден, чизе ки роӣ карден, чизе ки ёфтам, ҳамаша навортон кардам. далши ждат мекунем комментария, далши ватсапа нигоҳ мекунем. роӣ кунен, мо навориш карда рекламада гузорем дар якчанд сайтҳои ютуби, дар тиктоки, инстаграм. зинда бошен дӯстон, то навори баъд.